ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд он мошинои нав рӯӣ кардам, ки мо қабул кардем пешкаш мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамаз сурат маълумота дар WhatsApp имо экраномада рӯӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навора сай дута қабул кардем, дута Opel Sedan бо нархҳои арзон, дута Opel Zafira, BMW-ҳои 7 семёрка бо нархи арзон. дӯстони азиз, ҳастаи мошинои Mitsubishi, ҳастаи грузовой дӯстони азиз, GBS ҳаста, грузовой мошинои боркаш, ҳастаи Opel Sedan, Opel хетчбек дӯстони азиз, Mercedes-ҳои сечка объёмни ва ҳастаи Daewoo Nexi бо нархи 7000 сомонӣ ҳастаи ва Mercedes-ҳои Е-класс ҳастаи бо нархҳои бениҳоят арзон ва дигар марка мошина ҳастанд, ки нархҳошон арзон ки барои шумо мо омода кардем ва пешкаштон мекунем. ва дӯстони азиз, курси имзо бошад 120 сомонӣ ҳаст. мо бошад навора сар бегирем, мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Opel Zafira ҳастаи бадрон, ки 390 срочна. соли бори 2005 сол ҳастаи ки сӯифуриш газ бензин. объём мотораш 2 литра, коробкаш механикаи 3 мошини бадрон, беҳтарин мошин мегад. любой хе мегад омада бинин мегад, ҳамаҷош гарантчикатияй. дӯстони азиз, мошин 1 сола танировка, 1 сола ҳуҷҷат, электропакет, дӯстони азиз, кондитсионер, баллон, пачка, хадавои кадагии мошинча мегад, културнаи бадаи мошина мегад, устор объём мегад, яъне ай пеш бинад, дискаҳои заводской, баллон, пачка, 1 сола танировка, ҳуҷҷат, ҳамаша дорад, баллон, пачка. нархи мошина мега 85000 мегем, бо муомилаи хуб мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. дӯстони азиз, Opel Zafira тоза 2005 сола, мотор беҳтарин дӯстони азиз, мошин экономи 85 та мега, муомилаи хуб мегад мекунем. якумаш рақамҳои TCL дасти ахираш 65 имо WhatsApp пайваст дорад дӯстони азиз. дуюмаш рақамҳои Россияи ахираш 07 иштам имо WhatsApp пайваст дорад. нашод сумуш мега бо арзон мекунем, кадоми ки маъқул аст марама занг занем, бештари маълумота гирем. мегзарем ба дем мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастаи ки дар кузофи Sedan, соли бори 1996, сӯифуриш газ бензин, объём мотори 6 литра, коробкаш механикаи 3 мошини бадрон, чотка. мошин кондитсионер дорад дӯстони азиз, чихолакҳои навзадагӣ, баллон, пачка, салон тозак, краскаш нав дӯстони азиз, мақсад ки мошин мега ҳамаҷош мега сода ва паталокошам дӯстони азиз, яъне хеле нав кардагияй. нархи мошина мега 43000 мегем, бо камтар дига мегад муомилаи хубам мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. 43000 камтар муомила мешавад. краска нав, баллон нав, чихоли нав, кондитсионер дӯстони азиз ва салонш тоза. нархи мошин 43000 муомила мешавад, моторам соза. якумаш рақамҳои Beeline дасти ахираш 8130 WhatsApp кор мекунад. дуюмаш рақамҳои TCL ахираш 3075 иштам WhatsApp дорад ва ишам кор мекунад. мошин дар шаҳри Бухтара мошина метавонед ки рафта аз пеш бинед ва қачон муомила кунед дӯстони азиз, камтар савдо мешавад. хоб, кадоми дагар ягон мошин, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, барои реклама кардан маърамат рӯй кунем, мо реклама мекунем. лайкро занед, навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс ҳастаи бадрон, ки сечкаи классики объёмни ҳастаи соли бори 1999, сӯифуриш газ бензин, гази рачорам дорад. объём мотори 8 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин кондитсионер дорад, электропакет дӯстони азиз, 4 дискаҳои заводской, 4 та баллонаи пачка, светои металл серебристи. нархи мошина мега 52000 мегем, бо камтар дига мегад муомилаи хубам мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар. 90 сум арзон мешавад ва ягон агар Opel Sedan ки хетчбек бошад, болоиш агар сумам тиен ихел вариант ҳам мешавад. мошин мегад соза. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оидаи мошин фаҳмида, шумо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмонда метиҳам. кадоми ягон мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира бошад, дӯстони азиз, дар рақамҳое ки WhatsApp аст дар аввали видео дар ҳам рӯй кунем, реклама мекунем. лайкро занед, навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Zafira ҳастаи бадрон, ки светои сафедаи срочнаи соли бори 2000 сол ҳастаи ки сӯифуриш газ бензинаи гази рачорам дорад. 2000 сол газ бензин, гази рачор, мотори 1.8 коробкаш механикаи 3 мошин мегад, чотка мошин мегад, ягон бор такси гаштагӣ нест, фақат мегад мошини семена дӯстони аз мошин соза.
ва номерои мошина номерои фасон аст. Мошина мега номерошам падарка мекунем қатиш агар каси гира як номерои фасон дорад. хоб чун аз мошини хадавои кадага чун аз мошин мегад фақат ки дасти як одам гаштага аст. мошин фақат семени алиш намешава мегад то қасуми холӣ чуна ва ҳуҷҷатҳои мошин мегад то моҳи январи 2025 яъне ки як сола ҳуҷҷат кардаги 4 та балон пачка дискавош ва салон тозак светои сафед. ҳамхали светои сафед зафира ред ки мехалтан светои зуд аз зафира мақсад ки дар тоисо сархина обши свети сафед хадавои светае. нархи мошина мегӯяд 60 мегӯем бо муомилаи хуби хуб мекунем. мегӯяд мошин қарор дорад дар шаҳри Кулоб. рақамҳои вавилони дастӣ ва рақамҳои ватсап шуд азиз. марамат дига маълумотша гирем срочна. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. BMW семёрка аст. баъдон ки BMW 7 светои сафед семёрка соли боришаш 2008 сол. сӯишфуриш бензине объем мотораш 4.5 литраи коробкаш автоматаи мошин мега соза не ки камтар кор дорад. мошин 2008 сол ҳама намуд мақсад ки комфорта комплектатсияша дорад. нархи мошина мега 80 та мегам чун азиз боз мегад муомила мекунем. танировка ҳуҷҷат мегад то моҳи ноябр мегад 50% дорад. дӯстони азиз алиш меша ба ягон Hyundai ёки Toyota ёки Corolla боша мега алиш мекунем. опшин Toyota Camry Toyota Corolla ки ягон мошинаи Hyundai мега алиш мекунем. ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷиникул. сумаки нархи мошин 80 та муомила мешавад ва рақамҳои тисели соҳибшунаи прамои кор мекунад. дӯстони азиз вариантҳои алиши гуфтум Hyundai Toyota Corolla ва сумаки 80 та. камтар мегӯяд мошин расход дорад. мошин хай ин нарху ин мошини қиматан опшин. марамат дига маълумотша бухтон гирӣ. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra-J аст. баъдон ки дар кузифи караван светои сафед универсал соли боришаш 1999 сӯишфуриш газ бензин мотори 1.6 литри простояй коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 та балон нав хадавой нав ҳуҷҷатош мегад нав кардаги чун азиз. мошин салон тозакай. нархи мошин мега 40000 сомон аст. бо мегад муомила мекунем. срочна мега сум дар кура мега ҳам хотири мошина мефурӯшем. 99 сола уже ахирша 10000 мисоб мегиранд ё уже 10000 мисоб мехӯранд. газ бензин мотор простой як сола ҳуҷҷат хадавои балон пачка. нархи мошин 47 та сумаки боша мега арзон мекунем. намарамат чун азиз занг зарем мошин қарор дорад дар ноҳияи Файзобода. якум рақамош рақамҳои TCL дасти ахираш 0665 WhatsApp имо. дуюмаш рақамҳои расӣ ахираш 07 ишам имо WhatsApp ҳардуш кор мекунад чун азиз. кадоми шумо ки мехарен занг занед маълумоти пурраша гирем срочно мега сум дар кураем арзон карда метиҳем. ягон саволо иловагӣ боша оидаи мошин фаҳмидан шумо занг занед ба шумо фаҳмода метиҳам. агар шумо дам ягон мошини фурӯшӣ хона замин квартира ягон техника ягон компания чизе ки барои фурӯхтан бошад марамат сурат маълумотша дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp имо дора рӯи реклама мемонем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. грузовой JBS аст. баъдон ки мошинои грузовой JBS соли боришаш 2007 сол аст ки сӯишфуриш дизелае. коробкаш механика ҳолати мошин мега беҳтарин мошин мега як даст гаштагиае. грузовой JBS яъне ки боркаш светои сафед. дӯстони азиз як сола мегад ҳуҷҷат кардагиае. як сол пачка ҳуҷҷат. аккумулятораш мегад пачкае. стартер мегад нав алиш кардаги 4 та балон мегад 80-90%. хоб нархаш мегад арзонай срочна сум дар кунед. нархи мошин 38000 сомонӣ аст ки боз камтар мегад муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар райони 5 38 та муомила мешавад. ягон опелои каравани простои соз боша мега алиш мекунем. тоқа ба опели каравани простои кати алиш мекунем дига мошино не. опел караван кати ва сумаки 38 та муомила дорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи 5. хоб прамои рақамҳои мегафони соҳибшуна дӯстон дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорам. кадоми шумо ки мехаред на грузовой JBS занг занед маълумотои пурраша нархша арзон гуфтаса бо ҳамирам муомила мекунам. марамат успеҳ кунед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст. баъдон ки Mitsubishi Galant ҳамин хел ном аст. соли боришаш 1990 Mitsubishi Galant соли боришаш 1990 аст ки сӯишфуриш бензинаи мотори 1.8 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошинча мегад люк дорад кор мекунад. дӯстони азиз ба кавоёш мегад ба кнопка мегад мақсад ки пасту баланд ҳуй мешавад.
خب 4 تا електропакетшон азиш 6 моҳи дига ҳуҷҷат балонша ҳолати кория мошин мега соза мошин хелаки даст як гудамда гаштесае нархи мошина мега 17000 мегем бо муомилаи хуб мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат номуруш транзит шуда саломшам тозака коробкаш механикае 17000 сум азин муомила савдош мегад дар назди мошин якумаш рақамҳои мегафон дасти ахираш 1208 дуюмаш рақамҳои мегафон ахираш 70 ишта WhatsApp доранд хоб дӯстон азиз кадоми шумо дам харид мошинчаки лозим бошад нархш бениҳоят арзон аст занг занед маълумоти пурраша гирем бо мегад арзон ва муомила мекунем марҳамат худи ҳозир занг занед ҳамаша айсоибшо маълумотша гирем мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexia аст дӯстон ки бо нархи арзон светои намхели сирх яъне вишнёвӣ соли бори 1996 суи фурӯш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега созаи хайр аз хоча бухтон мепурсем нархи мошина мега 9000 мегем бо арзон ва савдо мега дар назди капоти мошин мега мекунем срочна сум дар кураем нархи мошин 9000 сомон аст муомила савдо дорад мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи абдурраҳмони ҷомида барамои рақамҳои мегафони соҳибшона кадоми шумо ки мехарен занг занед маълумотои пурраша аз ҳамин рақамҳо гирем агар шумо дар ягон мошини фурӯшӣ хона замин квартира ягон техникаон компания барои реклама кардан бошад марҳамат дар рақамҳои 885 12 25 WhatsApp имо телеграм дорад рӯй кунед мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ бояд ага аст баъдрон ки Opel Sidanай светои вишнои олучагӣ бо нархи арзон соли бори 1993 аст ки суишфурӯш газ бензин мотор 1.6 литр коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин фақат ками як краска расхода дига ҳамаш мақсади кардагие аккумуляторш мегад пачка редукторш мегад 90 сум азин мотор мегад нав кадаги нарӯшка мегад фақат як краска дига ҳамаш шуда мошин мегад дар хона хубае нархи мошина мега 11500 мегем бо муомила мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи восе 11500 дар ноҳияи восе муомила дорад дӯстон азиз ихе нархуда редки Opel Sidani ҳам хеле меоҳен 11500 сомон 93 сол мегад мошин соза фақат як краска мекунем хоб рақамҳои соҳибшон аст вавилон кадоми дадакро боша марҳамат занг занед дӯстон азиз аз шумо хоҳиш мекунем ки лайкотон назанед фаромӯш накунем ва агар шумо дар имконият бошад ҳамин силкаи навори моро дар дигар сайтотон силкаша подлишаш кунед мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ мерседесои як класс аст боадарон ки бо нархи арзон срочнай соза мерседесои як класс нархи арзон срочна соли бори 1997 аст ки суишфурӯш газ бензина объем мотораш 2 литр коробкаш механика сайстани мошин мегад чотка дӯстон азиз мошин мегад полни худ объемни кадагие мегад моторшам соза ҳамаш мегад 100% электропакет кондитсионер ва дига чизое ки ҳамин як классои заичко дора обшин заички нархи арзон кати нархи мошина мега 32000 мегем бо арзон камтар дига мешавад мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе 32000 суми нах бошад бо ягон сумша мегзарам мошин дар шаҳри душанбе пойтахта хоб рақамҳои мегафони соҳибшона кадоми шумо дар ки маҳқул ки аст ки мехарен суми налист дошта бошед марҳамат занг занем аз ҳамин рақамҳо маълумотша гиред фақат одамони харидор беҳуда мегад нороҳат накунам ин бо давори имзои мо то видеои